барои ин ки гуноҳҳоятро аз ёд бурдаӣ, маънои инро надорад ки бахшида шудаанд. гуноҳҳо сӯзонда хоҳанд шуд, ё тавассути дарди пушаймонӣ дар ин дунё, ё тавассути оташи дӯзах дар ҷаҳони дигар. ин дунё ҳаргиз хонаи мо набудааст. хонаи воқеии мо ҷаннат аст. ҷои таъҷуб нест ки мо ҳамеша худро нохурсанд эҳсос мекунем. танҳо таом нест ки бояд ҳалол бошад. либосе ки мепӯшем, пуле ки ба даст меоварем ва ҳатто ишқ ҳам бояд ҳалолу пок бошад. худованд ҳамеша барои шунидан вақт дорад. оё шумо барои ибодат ва илм омӯхтан вақт доред? сину сол ҷисми инсонро пиру нотавон мекунад, аммо нофармонӣ аз худо рӯҳи инсонро. таъҷуб накунед ки чаро худованд зудтар орзуи моро амалӣ намекунад. шукр кунед ки худованд барои хатоҳоямон моро зуд муҷозот намекунад. худоё, ту беҳтарину меҳрубонтаринӣ. беҳтарин дӯст касест ки ёдовари ибодату илм бошад. шикаст бахше аз зиндагист. агар шикаст нахӯред, намеомӯзед. агар наомӯзед, тағйир намеёбед. дар ҷомеае ки корҳо аз рӯи истеъдод тақсим мешаванд, дар ҳақиқат ҳама бекоранд. зоҳири зебо танҳо чанд сол давом меоварад, аммо шахсияти зебо як умр. ҷинояту ошӯб зодаи фақру тангдастист. алмосро ҷуз аз қаҳри замин дар дигар ҷой наметавон ёфт. ҳақиқатро бошад ҷуз аз анмоқи фикр наметавон кашф кард. бар худ ҳеҷ вақт мағрур машав, зеро баргҳо замоне мерезанд ки фикр мекунанд тилло шудаанд. заифулирода касест ки бо ҳар шикасте биниши ӯ низ дигар мешавад.